агар то 2 ҳафта пеш мақомоти Қазоқистон дар қисмати ғарбӣ камбуди шакарро эътироф карда буданд, ҳоло ин мушкилот дар саросари кишвар эҳсос мешавад. Дар Қизилурда мардум барои харидани шакар аз субҳ навбат меистанд. аммо сарфи назар аз маҳдудияти ҷорӣ шуда, ҳамон 1 кило шакар ба дасти на ҳама талабгорон мерасад. ба мо мерасад ё не намедонам. мегӯянд ки танҳо харидани 1 кило иҷозат асту тамом. ҳамагӣ 10 нафар тавонистанд шакар бихаранд, ба боқимондаҳо нарасид. нархи шакар дар Қазоқистон тавассути созишномаи махсус байни шабакаҳои тиҷоратӣ ва ширкатҳои ғизоии иҷтимоӣ назорат карда мешавад. он тоҷироне ки бо маъмурияти маҳаллӣ чунин шартномаро бастанд, ҳақ надоранд нархҳоро боло баранд ва маҳз захираи шакари онҳо зуд тамом мешавад. дар мағозаҳои хурди чакана арзиши ҳар кило шакар ба $2.5 мерасад, ки низ аз меъёри муқаррар кардаи давлат 2 баробар зиёд аст. ҳоло мо дарк мекунем ки бояд ҳаҷмро зиёд кунем. барои ин мо ҳама корро анҷом дода истодем. ба маркази тақсимоти мо ки мунтазам шакар ворид мешавад, ҳамарӯза бидуни истироҳат кор мекунанд. мо ҳоло аз ҷумла 4 вагон дорем ки онҳоро қабул карда фавран месупорем. яъне имрӯз аллакай шакар вориди шабака мешавад. ба ҷуз аз харидорони оддӣ, истеҳсолкунандагони маҳаллӣ низ камчинии шакарро эҳсос мекунанд. яке аз бузургтарин тавлидкунандагони маҳсулоти қаннодӣ дар бораи мутаваққиф шудани фаъолияти корхонааш дар Чимкент хабар дод. бо вуҷуди ин, мақомоти як қатор минтақаҳое ки дар он ҷо норасоии шакар ба қайд гирифта шуда буд, то кунун вуҷуди мушкилотро дар таъмини он рад мекунанд. масалан, мақомоти Алмато иддао доранд ки маҳдудияти фурӯш ба хотири мубориза бо ҷаллобон ҷорӣ шудааст. вақте ки дар шабакаи Магнум нархи шакар арзонтар буд, унсурҳои ҷаллобӣ вуҷуд дошт. яъне мағозаҳо ва баъзеи дигар корхонаҳои хурд аз Магнум бо нархи арзонтар харида кӯшиш мекарданд ки онро бо нархи гаронтар фурӯшанд. норасоии шакар дар Қазоқистон баъд аз манъи содироти он аз ҷониби Русия ба амал омад. аз замони ҷорӣ шудани маҳдудият аз сӯи ҳамсояи шимолӣ, шакар дар Қазоқистон 90% гарон шудааст.